ситора пизишки занона рӯзи кори худро дар шаҳри Анталияи Туркия бо машварат ва муоинаи беморон оғоз мекунад. бештар онҳое ба ӯ муроҷиат мекунанд ки бемориҳои занона доранд ё муштоқи бачадор шудан ҳастанд. сафари хизматӣ доштам Туркия баъд аз сафари хизматӣ баъд омадам Анталия буд, баъд як дусе бемористонҳо рафтам ки ҳамсӯҳбат шудам, ино гуфтанд ки мо мепазорем, агар шумо биёед мо дастгирӣ мекунем, роҳнамоӣ мекунем, барои он ки аз хориҷиҳо хеле кам Турсия ба духтур кор мекунанд, хеле кам. ӯ 1.5 сол пеш аз Тоҷикистон ба Туркия омад ва дар як бемористони маҳаллӣ шурӯъ ба кор кард. бо гузашти замон ба худ боварӣ бештар ҳосил кард ки 3 хонаводаи дар орзуи фарзанд соҳиби тифл шуданд. нафар 11 сол фарзанд набуд. вақти роҳнамоӣ кардам, табобат кардам, фарзанддор шуд, яъне гул овард, хеле мамнун шуд, хеле оила аз Казан, фикр кунам аз Казан, вале хеле мамнун шуданд, хеле бо як оилаи дигаам, оилаи беларусҳо, бо як оилаи дига украинҳо, я чанд яъне оилаҳо чиштан муваффақ шудан, хеле вале хеле мусбӣ аст албатта. ситора дар ҳоле барои кори доимӣ Туркияро интихоб кард ки Тоҷикистон ба камбуди мутахассис рӯбарӯ аст. ин пизишк гуфт талошаш бештар эътирофи касбаш дар сатҳи ҷаҳонӣ аст ва мехоҳад кори илмии худро дар Туркия идома диҳад. ӯ мегӯяд тафовути кораш аз табибони турк дар он аст ки барои беморон вақти бештар ҷудо мекунад. духтурои инҷо камтар вақт сарф мекунанд барои бемор, фарз кунед максимум 5 дақиқа, ва ҳама вақт онҳо бо тарҷумон кор мекунанд. вақте ки бо тарҷумон кор мекунанд, на ҳама шикоятҳои бемор яъне гӯш карда мешавад, ҳама вақт баъзан нофаҳмиҳо мешавад. ба ҳамин хотир қолайтар, яъне барои бемории рӯззабонамо қолайтар ки бо духтури рӯззабон яъне муоина кунанд, вале баъд бовар доштан, яъне инҳо ба давлатҳои осиёӣ мемонанд, ба духтурое ки собиқ шӯравӣ буданд, худи русҳо, украинҳо, мисол белорусҳо хеле зиёд бовар мекунанд. бо ин ҳама ба қавли ситора кори як табиб дар хориҷ аз кишвар аз ҷумла дар Туркия осон даст намедиҳад. ситора ҳанӯз ҳам забон меомӯзад ва барои тасдиқи дипломаш дар ин ҷо чандин давраҳои омӯзиширо гузаштааст. 3 доруи муҳим ба ҳамаи занҳо духтури гинеколог тавсия медиҳад. ҳоло ӯ аз тариқи саҳифаҳои шахсии худ дар шабакаҳои иҷтимоӣ ба беморон машваратҳои онлайнӣ медиҳад. гоҳи дигар ба Тоҷикистон меояд ва беморонро ҳузурӣ қабул мекунад. ҳатто беморон ҳастанд дар дигар шаҳрҳо, дар Измир, дар Русия ҳастанд, дар Ӯзбекистон, дар Қазоқистон, дар Амрико, дар Канада беморон ҳастанд, онлайн машварат мекунанд. ситора орзу дорад рӯзе чун як табиби тоҷик дар сатҳи ҷаҳонӣ маъруф хоҳад шуд. таври худаш мегӯяд барои ин талош хоҳад кард то тавонад дармонбахши беморон бошад. Сарвинози Рӯҳулло, Шаҳлои Абдулло, Радиои Озодӣ, Туркия.